ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Салом алайкум. Видеонавори имрӯзаро сар мекунем. Бо диққат то охирша тамошо кунем. аз нархҳои мошинҳои фурӯшӣ дар Германия бехабар намонем. Инак рафтем. мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузови седан, соли барориаш 1997, сӯзишвориш бензин, объём моториш 1.6 литр, коробка передачаш механик, кондитсионер дора, задни камера дора. мошин аз соли 1997 дар дасти як одам гаштагиай, задагӣ пусидагӣ надора, краска хурдагӣ нест, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 1050 евроро бо пули русӣ бошад, 76000 рубли русиро бо пули тоҷикӣ бошад, 11000 сомониро ташкил медиҳад. мошини фурӯшии Opel Astra G дар кузови седан, соли барориаш 2000 сол, сӯзишвориш бензин, объём моториш 1.6 литр, коробка передачаш механик, рангаш алюминий, кондитсионер дора, задни камера ҳам дора. мошин аз соли 2000 сол дар дасти як одам гаштагиай, задагӣ пусидагӣ надора, краска хурдагӣ нест, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 1350 евроро ташкил медиҳад. бо пули русӣ бошад 98478 рубл, бо пули сомонӣ бошад 14200 сомониро ташкил медиҳад. мошини фурӯшии Opel Astra G дар кузови караван, соли барориаш 2004 сол, сӯзишвориш бензин, объём моториш 1.8, коробка передача механик, кондитсионер дора, задни камера надора. мошин аз соли 2004 дар дасти се одам гаштагиай, задагӣ пусидагӣ надора, краска ҳам хурдагӣ нест, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. пробегаш 235000 километрро ташкил медиҳад. нархаш 65657 рубл, бо пули тоҷикӣ бошад 9471 сомониро ташкил медиҳад. дӯстони азиз, мегзарем бар Opel Astra G хачибек. мошини фурӯшии Opel Astra G кузовиш хачибек, соли барориш 1999, сӯзишвориш бензин, объём моториш 1.8, коробка передачаш механик, кондитсионер дора, задни камера ҳам дора. мошин аз соли 1999 дар дасти як одам гаштагиай, задагӣ пусидагӣ надора, краска хурдагиай, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. пробегаш 110000 километрро ташкил медиҳад. нархаш 1100 евро, бо пули русӣ бошад 80242 рубл, бо пули сомонӣ 11000 сомониро ташкил медиҳад. мошини фурӯшии Opel Zafira дар кузови универсал қарор дорад. соли барориаш 2006, сӯзишвориш бензин, объём моториш 2, коробка передачаш автомат, кондитсионер дора, задни камера дора. мошин аз соли 2006 дар дасти як одам қарор дорад, задагӣ пусидагӣ надорад, краска хурдагӣ нест, дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархаш 1599 евро, бо пули русӣ 116000 рубл, бо сомонӣ бошад 17000 сомониро ташкил медиҳад. мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузови караван,
соли барориаш 1996, сӯзишвориш бензин, рангаш кабуд, объёми моториш 1.6, коробка передачаш механик, кондитсионер дора, задни камера надора. Мошин аз соли 1996 дар дасти ду одам қарор дорад. Пусидагӣ задагӣ надорад, краска ҳам хӯрдагӣ нест. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Пробегаш 97999 километр. Нархаш 799 евро, бо пули русӣ бошад 58000 рубл, бо пули сомонӣ бошад 8400 сомониро ташкил медиҳад. дӯстони азиз, мегзарем ба мошини Opel Astra F дар кузуфи седан. соли барориаш 1994, сӯзишвориш бензин, объёми моториш 1.6, коробка передачаш механик, кондитсионер надора, задагӣ кафидагӣ надора. Мошин аз соли 1994 дар дасти як одам қарор дорад. Задагӣ пусидагӣ надорад, краска ҳам хӯрдагӣ нест. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Нархаш 800 евроро ташкил медиҳад. Бо пули русӣ бошад 58000 рубл, бо пули сомонӣ бошад 8418 сомониро ташкил медиҳад. мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузуфи хечибек, рангаш бриск шампанский, соли барориаш 1997, сӯзишвориш бензин, объёми моториш 1.6, коробка передачаш механик, кондитсионер дора, задни камера ҳам дора. мошин аз соли 1997 дар дасти як одам гаштагиай, задагӣ пусидагӣ надора, краска ҳам хӯрдагӣ нест. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нархи мошин 830 евроро ташкил медиҳад. бо пули русӣ 6000 рублро ва ба пули тоҷикӣ бошад 8700 сомониро ташкил медиҳад. мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузуфи хечибек қарор дорад. соли барориаш 1997, сӯзишвориш бензин, объём моториш 1.6, коробка передачаш механик, кондитсионер дора, задагӣ пусидагӣ надора. мошин аз соли 1997 дар дасти ду одам қарор дорад. задагӣ пусидагӣ надорад, краска хӯрдагӣ нест. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. пробегаш 214000 километрро ташкил медиҳад. нархаш 650 евро, бо пули русӣ бошад 47000 рубл, бо пули сомонӣ бошад 6000 сомониро ташкил медиҳад. Opel Astra F дар кузи хечибек, соли барориаш 1995, сӯзишвориш бензин, светиш зелёный металлик, коробка передачаш механик, кондитсионер надора, задагӣ пусидагӣ надора. мошин аз соли 1995 дар дасти ду одам гаштагиай, задагӣ пусидагӣ надора, краска ҳам хӯрдагӣ нест. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. пробегаш 163000 километрро ташкил медиҳад. нархаш 1299 евро, бо пули русӣ 94000 рубл, бо пули сомонӣ бошад 13670 сомониро. мошини фурӯшии Opel Astra G дар кузуфи хечибек, соли барориаш 2002, сӯзишвориш бензин, объёми моториш 1.6, коробка передача механик, кондитсионер дора, задни камера дора, рангаш сиёҳ.
мошин аз соли 2002 дар дасти як одам гаштагие. Пусидагӣ задагӣ надора, краска хӯрдагӣ нест. Дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Пробегаш 173 000 километрро ташкил медиҳад. Нархаш 500 евро бо пули русӣ бошад 36 473 рубл, бо пули тоҷикӣ бошад 5261 сомониро ташкил медиҳад. дӯстони азиз, дар ин ҷо навори мо ба охир мерасад. раҳмат ки то охири навор бо мо будем. ман будам қатъи шумо Шарипов Оятулло. ҳатман агар шумо обуна шидагӣ нестем дар канали мо, ҳатман обуна шавем. хайр, то навори дигар.